шурӯъ аз санаи 25 майи соли равон хонандагони синфи якуми мактабҳои вилояти суғд ба таътили тобистона мебароянд. барои хонандагони синфҳои аз 2 то 11 бошад таътил аз санаи 1 июн муқаррар гардидааст. дар ин бора муовини сардори раёсати маорифи вилояти суғд маълумот дод. гуфта мешавад ки дар анҷоми соли хониш барои хатмкунандагон баргузории чорабиниҳои фарҳангӣ манъ мебошад. аттестатсияи аз синф ба синф гузаронӣ ва хатм ин як ҷамъбасти соли таҳсил мебошад. ин ягон хеле як чорабинии тантанавӣ ё чорабиние ки бояд чӣ бошад, ин хел нест. хонандагон ин ба озод бояд ки иштирок кунанд, омодагӣ мебинанд ва натиҷаи дониши андӯхтаи худро дар назди устодон онҳо муаррифӣ мекунанд ва ба худ баҳои воқеӣ мегиранд. барои ҳамин дар инҷо ягон тантана ё ин ки дастархон ороӣ ё ин ки ҳайати комиссияи имтиҳонӣ ва ягон гул тақдим кунӣ, ин хел чизо бояд ки набошад, яъне хароҷоти изофагӣ талаб намекунад. ин ҳамин мана худи рӯзи пештар мо қайд мекардем 25 май рӯзи занги охирин гуфта, ин хел чорабиниҳо нест. яъне як ҳамон рӯз муассисаҳои таълимӣ ҷамомати пагоҳи рӯзӣ мегузаронанд, аз ҷамъбасти соли хониш эълом мекунанд. баъзан хонандагоне ки давоми соли хониш ба натиҷаҳои назаррас соҳиб гардиданд, онҳоро қадрдонӣ мекунанд. ҳамин кади соли хониш ба анҷом мерасад. аттестатсияҳои аз синф ба синфгузаронӣ ва хатм аз санаи 3 июн оғоз мекардад. барои хонандагони то синфи 9 имтиҳонот то санаи 14 ва барои хатмкунандагони синфҳои 11 то санаи 20 июн идома мекунад. бинобар маълумоти масъулин соли равон дар рафти баргузории аттестатсияҳо низ тағйирот ба амал омадааст. аз фанҳои мисол таърихи халқи тоҷик соли гузашта буд, ба ҷои онҳо фанҳои дақиқ баъзан ворид карда шудааст. хеле фанҳои дақиқ ин ҳама сола буд. аз фанҳои гуманитарӣ низ тибқи ҳамон барномаи таълимӣ, тибқи равияҳо баъзе тағйиротҳо ҳастанд. мо ҳама ина огоҳ кардагӣ ҳастем. муассисаи таълимии хонандагон, падару модарон аллакай аз баргузории аттестатсияҳои аз синф ба синф гузаронидан ва хатм огоҳ мебошанд. дар муассисаҳои таълимӣ гӯшаҳои алоҳида бароарда шудааст. намунаи тестҳо, намунаи корҳои хатти дастрасӣ муассисаҳои таълимӣ гардонида шудааст. тамоми маводҳои аттестатсияҳои аз синф ба синф гузаронӣ ва хатм дастраси муассисаҳои таълимӣ гардонида шуд. инҳо ҳамаш махфӣ мебошад. махфияташ ҳар як муассиса таъмин мекунад ва ҳамон рӯзи баргузории аттестатсия ҳайати гурӯҳҳои аттестатсионӣ ки аз омӯзгорони пуртаҷриба таъсис дода шудаанд дар назди худи хонандагон маводҳоро мекушоянд. баъди муваффақона супоридани аттестатсияҳо ба хатмкунандагон шаҳодатнома супорида мешавад ки арзиши он соли равон 7 сомонию 84 дирҳам муқаррар гардидааст. дар муассисаҳои таълимии вилояти суғд зиёда аз 578 000 нафар хонандагон ба таълиму тарбия фаро гирифта шуданд. аз ин шумора 34 000 нафарашон мактабро соли равон хатм мекунанд. то санаи 1 май 59% хатмкунандагон барои дохил шудан ба муассисаҳои таълимии оливу касбӣ аз қайди маркази миллии тестӣ гузаштанд. гузоришҳои ғулой Раҷаб ва Субҳонот Ҷонов барои барномаи иттилоотии имрӯз.